میگه که дарозии аввалаи раққосаки математикиро ёбед агар ҳангоми кӯтоҳ шудани дарозии ана ҳамин ҳангоми ба қадри 5 сантиметр кӯтоҳ мешавад дарозиш. дар натиҷа басомади лапиш 5 маротиба зиёд мешавад. басомади лапиш нию дадим ҳолат назар ба якум ҳолат 5 маротиба зиёд мешавад. Вот длина математического маятника уменьшается на 5 сантиметров, а частота увеличивается в 5 раз. Нам нужно найти первоначальную длину математического маятника. Или аввалара мы бояд ёбем, или яга. Или яга мы бояд ёбем. ҳал. аз бас ки мо дорем басомад ва дарозӣ, яъне мебинем ки басомаду дарозӣ дорем, мо метавонем ки чӣ кунем? формулаи даври лапиши раққосаки математикӣ Т баробар аст ба 2π решаи L тақсими G. басомадаш боша баръакси ҳамин. ню баробари 1 тақсими 2π решаи чанд? G тақсими L. Частота это обратная периода. 1 тақсими 2π иҷан наоборот G тақсими L. фаҳмидем? акин нигоҳ кунем. мо медонем ки басомад 5 маротиба зиёд шуда. фаҳмо? ва боз мо медонем ки басомад ба дарозӣ чӣ хел мутаносиба? басомад ба баръакси решаи дарозӣ мутаносиба. яъне басомад пропорционально обратная от корня длины. инам хел. ин маънои онро дорад ки дарозӣ ба баръакси квадрати басомад мутаносиба. фаҳмо? акин мо метавонем този модулия бинависем, бигирем модулиёро система кунем, ҳал кунем. лекин ман ҳамин хели хубтаре ки мутаносибиша меёбам, ба 1 2 бор менависем мебирояд. дарозӣ ба баръакси вай. ана агар ки басомад 5 маротиба ки зиёд шуда боша, яъне дарозӣ 25 маротиба кам шудагиа. фаҳмо? дарозӣ 25 маротиба кам шудагиа. хай. значит мо медонем ки L2 тақсими L1 и баробар ба ню 2 тақсими ню 1 не, ҷа баръакс аст. ню 1 тақсими ню 2 ёки иҷа L2 иҷа ню 1 аст. ина мутаносиби чапа. Не ки бу ба квадраташ. фаҳмо? мо медонем ки ню 2 тақсими ню 1 мон 5 аст. это означает что ню 1 тақсими ню 2 мон чанд аст? 1 тақсими 5 аст. барое ки ню 2 тақсими ню 1 мон 5 ки боша, ню 1 тақсими ню 2 1 тақсими 5 квадратиш мешавад ки 1 тақсими 25. 1 тақсими 25. баъд ана ка инҷа мо бача чира бояд биёбем? мо бояд L1 биёбем. ҳамхел мо медонем ки гуфтагие ки дарозӣ 5 сантиметр зиёд шид, гуфтагие уменьшение длины маятника кам мешавад. яъне мо медонем ки L2 и баробар ба L1 минуси дельта L. дар дуюм случай ай первый случай камтар аст. ҳамина дар ҳамин модулиамон мемонем, дар ҳамин ахирон баробарӣ. дар ҷои L2 мемонем, дар ҷои L2 L1 мемонем, барое ки мо бояд L1 ёбем. а дельта L мода маълум аст. менависем иҷада. дар ҷои L мемонем L1 тарҳи дельта L тақсими L1 баробари 1 тақсими 25. яъне хели зарб мезанем. L1 зарби 25 тарҳи 25 дельта L баробари L1. ҳамхел L1 кани ина L1 бо кани L1 бо ина L1. ина ин тараф меорем, ина он тараф мебарем. 25 ина 25 зарби L1 ки L1 зарби 25 фарқ надорад. 25 L1 минуси L1 баробари 25 дельта L. L1 25 L1 тарҳи L1 чанд мешавад Фотима? 24 L1. L1 биёбем агар мешавад ки у тарафта чӣ дорем? 25 дельта L тақсими 24. яъне 25 тақсими 24 зарби дельта L ёки L аввала мешавад ки 25 тақсими 24 зарби дельта L мон 5 сантиметр аст. 25 зарби 5 мешавад 125. 125 тақсими 24 ин мешавад ки
5 карат 24 120 میشه. 5 از 10 5 از 10 یعنی дарози аввалаш. значи дарози охираш мешида ки 0 аз 10 қадар мебарам мепаркам хелаша. масъалаи 366 ро мебинем. 366 Первое условие. Ты прочитал условие? Хамаби 366. Мега ки расстояние байни чи? Байни вақти мега ки масофаи байни чи? چی میگفتن امیرا؟ چی بود امین؟ نه اول مسافه بین برجستگی دو تا برجستگی های موج خلاصه این дарози موجه همین длина волны. وقتی میتونه بگه که длина волны там можно сказать длина волны или можно сказать расстояние между этими. Там что там сказано? между что? میتونه که مسافه بین یعنی برجستگی ها بگیم یا که میتونه که дарози موج بگیم. در نظر بچه نه که وقتی که مسافه بین برجستگی رو گفت ما اتوماتیک باید بگیم که لامدا چند आहे ना لامدا که یاد نمی‌طرف انا با چی گفت اگر n در یک ثانیه 4 مرتبه значит نیو 1 برابر 4 است. ثانیه مینوس 1 واحدش یعنی در یک ثانیه 4 مرتبه. نیو 2 برابر 2 ثانیه مینوس 1 در یک ثانیه 2 بار میزنه. موج وقتی قایق попутный это وقتی قایق به سمت او میره به سمت موج میره موج در تنه انا همه قایق 2 مرتبه میزنه در یک ثانیه. اگر که مقابل موج برود در یک ثانیه 4 مرتبه میزنه. بعد چی میگه بیو میگه که سرعت کاتر ای سرعت فرض میکنه که سرعت موج او های скорость волны سرعت موج او های سرعت کاتر و های در مثلا گفته که و کلونی او های و اینچنین هر جمعی را باید بیابیم. ما میگیم که وقتی که کاتر با مقابلی با مقابل موج میروه относительная скорость چی میشه؟ سرعت نسبی سرعت میشه که v plus u این برابر با سرعت نسبیشون میشه که v plus u برابر با سرعت موج چی میشه؟ چند مرتبه که انا همین موج در تنه کاتر میزنه همون میشه که سرعت نسبیشون یعنی میشه چند مرتبه زد 4 مرتبه дарози موج معلومه. ما میدونیم که سرعت لامدا ضرب نیو 1 است. لامدا واحدش چیه؟ متر. نیو 1 چیه واحدش؟ 1 تقسیم ثانیه هست. متر تقسیم ثانیه. تو اگر فرمول را یادتون بردین سرعت موج خیلی سرعت موج و برابر لامدا ضرب نیو. انمی وقتی که مقابل به سمت ای پشت موج رفت و طرح او برابر میشه با لامدا ضرب نیو 2. ما باید و1 و او را یابیم. چیکار می‌کنیم؟ دو تا مدل دو تا نامعلوم ما میگیریم فرق میکنیم جمع میکنیم مدل ها را و جمع و 2 او میروان برابر لامدا نیو 1 جمع لامدا نیو 2. هم خیلی لامدا از خاص میبره نیو 1 جمع نیو 2 و را میابیم که میشه که لامدا نیو 1 جمع نیو 2 تقسیم 2 هنگی سرعت میونه شد لامدا نیو 1 جمع لامدا نیو 2 تقسیم 2 انا طرح مدل را چی و طرح و میروه او طرح او میشه 2 او برابر با لامدا را از خاص میبریم نیو 1 طرح نیو 2 با او را میابیم او سرعت موج و سرعت کاتر میشه لامدا نیو 1 طرح نیو 2 تقسیم 2 اینا فهمو؟ یک تا دیگه هست چهارم رو اینا تا دیگه کار کنیم. اگر چهارم رو اینا کار کنیم تا دیگه این مسئله رو میگه که ساعت های маятники هست. маятник های چیزی هست. میگن این ساعت هایی که رقصک دارن درازیش 1 متر در یک شبانه روز در یک سوتکه
отстают на 1 час. 1 соат хато мераванд. Отстают 1 соат ақиб мемонанд. Яъне уже соат 12 шавад ва соат 11 нишон додиста. Фаҳмо? ҳаминҷа гап дар сари он аст ки мо бояд фаҳмем ки ҳамё чӣ хел кор мекунанд ҳамин соат. гап дар сари он аст ки мо бояд фаҳмем ки чӣ хел ҳамин соат кор мекунанд. вақте мега ки мо чӣ хел кунем ки соат дуруст нишон бидам. мо бояд як хел кунем ки даври ила пиши соат агар 1 сония боша ку 1 сония ровна боша вай дар 24 соати ровнара нишон метавад. не ки агар даври ила пиш камтар боша, яъне соат тезтарак бирава, камтар боша, соат тез мерава, уже 1 секунд данева, дар 0,9 секунд барои мисол, дар 0,9 секунд уже 1 секунда нишон метавад. дар 24 соат уже 25 соата пагара нишон додиста. фаҳмидед? баъд пеш мерава. не ки значит вақте мега ки отстают ақиб мемонад, значит дарози, значит вай даври гардиш зиёдтар шудагае. а даври ила пиш ки зиёдтар шудага боша, значит дарози зиёдае. дарози 1 метр зиёдае. мега ки насколько надо укоротить. мы уже фаҳмидем ки зиёдае дарози, бояд як укоротить кунем. мега бояд чанд сантиметр ё ки насколько чӣ қадар вая бояд кӯтоҳ кунем ҳамин соати рақосакиро ки барои ки вай точни вақти дуруста нишон бидад. барои вақти дуруста нишон бидад мо бояд чӣ хел кунем. ҳай мо медонем ки барое ки вақти дуруста нишон бидад бояд чӣ қадар вай кунем. количествои ҳамун колебанияш бояд ин количествои секунди ана ҳамун шумораи сонияҳои як шабонарӯз боша. количество секундов количествои секунди як вай боша. чӣ меган? як сутка. фаҳмо? ки мега ки як шабонарӯз ки мега не ҳозир шумо даст бардоред махтум мегум ки мега як шабонарӯз чанд сония ҳай? бача махтум даст сколько в одной мега сколько секунд в одной сутки? да 86400 сония ҳай. значит ҳамин соат бояд дар як шабонарӯз барои точно кор кунад бояд ана ҳамин қадар колебания дошта боша. ана ҳамин қадар количествора аз ҳамин қадар шумораи лапиш дошта боша. не ки ин соати мо чандта дорад? ин соати мо 1 соат қафо дорад. ҳамин чиз таҳри 3600. фаҳмо? чанд мешавад? 86400 таҳри 3600 мешавад ки 82800. ҳам хеле ана барои он ки дуруст кор кунад бояд ин қадар дошта бошад. дарози аввалаш чандае? 1 метрай мо бояд делта эла биёбем. чӣ қадар кӯтоҳ кунем ки точно кор кунад. барои делта эла ёфтан мо дарози охира мода дар корае. эли 2. фаҳмо? бо ҳама хел ранги масъалаҳои пешина мо вобастагии байни эла хати n мебинем. зависимость между l и n. ҳамин зависимость ҳамин вобастагӣ ранги намеяй. ин ҳозир менависем. нигоҳ кунед. мо медонем ки даври ила пиш и баробар ба t тақсими n. t ва ё яхелаи вақтчон ҳар душон дар 24 соат як тиш ин қадар мерава. аввал ин қадар мерафт ва мо гӯштем соз кардем ин қадар рафт. леки дар ҳамун қадар вақт. яъне t хур яхелаи. пас менависем ҳамин баробар ба 2pl тақсими gn ва l бо ҳам хел. яъне n ай модила дидан мумкин аст ки шумораи ана ҳамин карочи n ба 1 тақсими решаи l мутаносибай ё ки баръакс l мутаносибай ба 1 тақсими n квадрат. фаҳмо? соответственно мувофиқан вақте мо l 2 тақсими l 1 мекунем ин мешавад ки n 1 тақсими n 2 не ки бо дар квадраташ. фаҳмо? алашета гӯшаиста ранги ҳаму мо метавонем ҷа монем не қиматора n 1 кани n 1 тақсими n 2 мози баръакс кардем. нигоҳ кунед аввал да n 1 набуд ку аввал l 1 вақти 1 метр буд ку n 1 не буд. мо ана додаҳора камтар хато тартиб додем. ана михел аммо бояд l 2 ра ёбем. l 2 ра меёбем мешавад ки l 2 баробар аст ба l 1 у тараф мерава l 1 зарби n 1 тақсими n 2 дар квадрат. l 1 мон 1 метрай 1 метр боша ба хайрай n 1 тақсими n 2 мешавад ки 82800
тақсими 86400 дар квадрат чанд мешавад? кутаи тақсим кунем. 828 тақсими 864 0.90 чанд бубурем мумкин бо квадрат да бардоримш. Ягон хел рақаморо чанд? 0.92 метр. 1 метр буд. Значит дельта L мо бояд 0.08 бошад метр. фаҳмиден? 1 метр буд бояд 92 сантиметр шавад. Значит 8 сантиметр мо бояд чикунем? укоротить кунем. Яке агар шумо соат гирифтен, ҳамон соатон хато кор кард, баъд шумо метавонед ки ҳамин метода истифода барен, хело числение бибарен, баъд мегӯед то чина соатон кор мекунад. У ай бо бридантон зависит мекунад. Агар яке бисёртар бриден ё камтар. Пурсиёне буд масъалаи 367.